салом алайкум подписчикои канали CGMTG. видеои навбатии полин барои авелок мешава 1 минуту 30 секундай. я авелоки сиёҳи ворден мебошад, нархаш 900 сомонӣ. авелоки ворден дар комплекташ ҳама чизорш ҳаст: қайчи, равған, атёрка, пинсе ва машдора ключ. ҳидди намудаи сиёҳ сафед дорад, вордени сиёҳу сафед. ай дракон мебошад, нархаш 850 сомонӣ. дракон флай авелоко духтош қариб яхела, фақат фирмаошон фарқ мекунад. тамом ай 750 сомон сар мешавад авелок то 1000 сомон. дракон 850 сомон, ворден 900 сомон мебошад. ай элиза мебошад, нархаш 750 сомонӣ мебошад. сабз, яъне светаш сабз мебошад, духташ аҷоибот, 6 моҳ гарантӣ дорад. элиза моделаш элиза мебошад. ҳамаи авелоко гуфтамонам ки хитои аст, ягон давлати дигар нест. ай вордени ранги сафедаш мебошад, нархаш 900 сомонӣ. авелоки ай ҳама қиматмон бози ман нишон медиҳам, авелоки ай ҳама қиматмон 1000 сомона мебошад. ин фирмаи CGMC аст ки бренди ай ҳама бақувват. авелоки қимат CGMC, духташ ай дигар духту фарқ мекунад, овозаш паст мебошад, качесваш ай ҳамаш фарқ мекунад. худованд нигаҳбонтон. дар видео лайк монед, подписатсия кунед.